ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, яке ай бо эътимодтарин ширкати Фабелик ҳамаи занои тоҷика ба кор даъват мекунад. Оле мумкин буге ки ҳама рафтанд, бо кира дига ба кор даъват кунад? Касоне ки ҳатто якум бор худшона санҷидан, рӯҳ афтода шидан, рӯҳ афтода нашавин. Як бори дига худтон дар ин ширкат бисанҷен. Одамо ана якум попытка беҳад рӯҳ афтода мешаванд, кора давом наметиҳад. Не ки ихел нест. Шумо дидесте ки ширкати Фабелик барои одамо миллион пуло дод. Одамо хона хариданд, мошин хариданд. Умуман чӣ орзуе доштанд дар дилшон, бо ёрии ширкати Фабелик амалӣ карданд. Шумо низ метавонед соҳиби ҳамаи чӣ шавед. Дар рӯи экран рақамҳои Гулрухсора, марҳамат, бидроен, оиди ширкати Фабелик маълумот гирен ва Гулрухсор яке аз беҳтарин директорҳо буда, бо методи осони худаш шуморо директор мекунад. Бо одам ёрдам мекунад, дар группашон розыгришон мегузарад. Бисёр фоида мекунад агар имина қатъи Гулрухсоршон кор кунед. Беҳтарин заноне ки мехоҳад ҳамада кӯмак кунад, ҳам соҳиби пул, ҳам соҳиби илм, ҳам соҳиби чихе бизнеса пеш бурдан шаванд. Ба ҳамин хотир вақт ай даст натие, ҳатман дар рақамҳошон бинависед ва кор дар Фабелика шурӯъ кунед. Дар Фабелик бо чанд навигарии дига ҳаст, аксияҳо ҳаст. ҳозир ман шуморо нишон медиҳам ки дар 1 рубл шумо чӣ метавонед харида. касе ки имина ҳамин моҳ регистратсия мешавад, анамин амуд духӣ 1 рубл меғалтатонад. Барои ҳамин фурсат ай даст надиҳем. тамошобинои азиз, хеле ки медонед, як рӯз шоҳу як рӯз гадо мешаванд одамо. Худо ба шукр, вале мо гадо нашидем. Неки ин рӯз завтрак обеди ма ролтнай. Барои чӣ ки ҳама кор бисёр буд, бовар кунед, чизоро ҷамъ кунӣ, тақсим кунӣ, проектҳои навда кор кардан. Беҳад бисёр омадам, як кофе кардам, ҳарчи кофе ёфтам, илали рабин ва ролтан. овози ки ай? Короче, охо медонам мо гудак надорем дар инҷа. Овоз ай киҷо ман сехнас. Хулоса ролтон накардам ку. Нон нест. Машара занг кардам. ин хе набуд ки нон вообще набоша. Ақаллан нони қоқ мебуд. Нони қоқ даже нест. Шумо гуфтед ина мо нон хардем. ба барсикода чӣ додед? Дута нон хардем. Уноҷа ман макарон шурбо пухтаистам шуда. Баъд дӯстони азиз, Маша занг задам, аз мактаб омадеса, Маша 2 нон биёр гуфтам. пул дорӣ? Хайрат дошта. Чанд сум шуд ин хеле нон? 2 та нон харидак омад. 5 сум нест, 3 сум. Як ман 5 сум кор кардан. Ай ман 5 сум, ба худо 5 сум. аз ёра мехрем, бо пай кору бор мешем. Ноутбук мо нароӣ кардем, рафт. Ана ҳеварам дар кор буда, срочно ноутбука роӣ гуфт, ноутбука роӣ кардам. Ай ба ҷош я кудаки боша. Я айподи айфони роӣ кадай. Бурдай шафаро марӯ зарарник надоштай бо. айпод не чи аваро? Ам хеле короче, дӯстони азиз. Амирӯз мехрем, резко уборкача мекунем, мерем айпай кор бор мешавем. Просто ма интересно ки куда кеда пушти дари мо гиряд ра. Пишагам қагишина шида ки омадам. Не, меу дора. Мо офиси нав кушодестем. Уҷара ремонт нева ами короче уборкам хеле кора боша кадастем. Тез наравем, наёвем, ҳама каса гуфта ҳозир я 2-3 рӯз шида амҷа ҷамъгирӣ, амҷа тозакунӣ, ам хеле кор буроқати машғулем. Пишакиш нагирам бурда айда нафтани мо. Омад агар фаромарз амҷа буд, на ҷогаш давоба андохтагӣ. Ман намедонам ин фаромарз чӣ хурда, чӣ ко меком ку ҳичи намеоме, ҳичи. 3 рӯз шид мо нестем. Гуфтам ролтон нестай, гуфте ку адри ҳо уҷа ёфтам. Як та ролтон ёфтам, кофе ёфтам, нон намеёвам, нон. Кетчупам нест? Худоё. Як сатилча тухм харида будем, нест? Шухадаш мо як сатил тухма. Рафта будем распродажа буд, як сатилча тухм харида будем. Ай ҳамон рӯз мо набудем неки дар хона, дӯстони азиз.
тамошобинон мо ёфтем як приправа барои авқоти болаззат, приправаи аджика дядя Ваняра. Бо чӣ мегум башара ко амҷара бо чи аст? Мега ҳичи. Мегум чӣ қадар 3 рӯз одам мешавад ки хонаша ягон чӣ набоша. Ҳаста ҳама чизое ки вайро бояд тайёр кинида. Анам хеле ана қанчой масалан варени скушонка ҳам хеле чизо ҳаста? Варени ҳаст? Авқоти тайёр нест. Анам хеле так живём. Баъд пешикомаш мора намедонам вақти мо агар ягон вертолёт хеле трррр мекард мегуфтем ва чика боша вертолёт. Редкост будак да вертолёт хел. Паст да болои бомо мегашт ку. Паст янкуне ки шамолиш бираса метоф наздиктар. Ва вертолёт чика боша гуфта паника мекардем да майда ҳакимон. Бози обычное явление ки вертолёт хай мерафта ягон кас ягон ҷо срочна. Хулосанам хеле ҳаво беҳад хушрӯ шид ирӯз офтобак. Динама нигоҳ мекунам прогноза да такси будам нигоҳ кардам хеле як ҳафта борон ай нигоҳ кардам як ҳафта борон. Бози офтоби хушрӯ шид. Нормально на хнук на гарм. Мешава созҳом ки як баҳор сар мешава ирӯз 31 январ. Январ хайра декабр нагуфтам январ. На баъди 11 рӯз дераждени ба баъди 6 рӯз дераждени фаромарз ҳама хел дига сар меша дераждениҳо да оилаи мо. 11 феврал май, 11 март дилафрӯз, 11 апрел шарраф, 11 июл маша дига рафтан мегира. Так что как дераждениҳо сар шава ҳамун сезони кризис сар мешаванда ҳар моҳ дераждение. Ай ҳами январ ина Дина Раҳмоналӣ буд. Инам хем дига рафтан мегира дераждени бозор сар шид. Патчико маша пишака вурдестай. Виде? Вурдестай дигаса кво. Дараи калони трасса мираве мошина омадестан ё аҷа тарсидеста. Вақти оз мепара мерава гум мешава. Хай маша пишака. Чашмоша вичқас. Уже истерика шидага ма куҷо рафтеста, куҷо мара бурдеста. О боже мой. Как ты на меня похоже, да. Омадем ина шараф инами мини эклероро нағз мебина. Гирифтем баъди дарсе чи нахӯрдагӣ. Вай гирифтем ҷада пироги осетинский найхеле. Бо аи 4 тамонема картошка с грибами. Чизакой бамаза. Ё шакол намегирем, ё ша по праздникам мегирем. Я хсру. Ты не. Вахом шараф таре мегу. Я единственный чи надоштае меренговый рулет. Рулет надоштае, гуфтам доштае. Меренговый рулет. Кусок 15 сомон и карат харидам дар кор. Меренговый рулет, чанаму торт. Даже блинчики 3 сомон. Тамошобинон наконец-то Маша телефон харид. Телефоне ки дадаш мега ки намебурори берад, ана сим-карта надора, адам халида ранг телефон дилафрӯз. Оли дарс рафтага телефонаш 1 соат сигнал дод. Ана будильник Samsung харид A51 ба фикрам iPhone. Качествои видеош хушрӯ хай нормальный. Ранги ини Раҳмоналӣ не чихе видеои умедара кардам ку фачили намешидани у хеле не нормальный. Хай намтари хулоса. Чӣ гуфтани будам? Дӯстони азиз дар фони ҳами на ай ҳама телефони кӯҳна телефони май имрӯз бага ба фикрам мекафа. Ай кӯҳнагира ай при чиз будана дуруш. Ай при коркунира 24 соат кор мекунад. Инаи китобаи хонаи дӯстам ёфтам мехонам гуфтам набо мемонам обратно. این کتاب درباره چه در یک جایی آدم‌ها موفق میشوند درباره هوای نه دیدین مدرس طلبی نام داره کارچی چه آدم‌ها در یک جایی ایده‌های زود دارن خطاگی‌ها در کمتر راه میتیان عموما ده هم خیلی اینترسنی کتاب خواندن در کار یک بیزنسمن میشیم در آینده نه بود 2-3 صفحه خوندم
بیبی قطع پیشک گوزده است پیشک چی متیشا پیشک قطع بیبی سهر قطع صحبتی دوستان